ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин мавзӯъ хеле муҳим аст. Аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад, ки ҳадди ақал то охир хуб гӯш кунед. Пул, молу мулк, боигарӣ ва ин ҳар чизе набошад моро ба худ ром карда гирифтааст. Айни ҳол пул гуфта ҳаст шахсоне, ки аз падару модар дур шуданд ва ҳатто ки онҳоро фаромӯш карданд. Акав додар барои ҳавлии ҷой ҷангу ҷанҷол, барои тӯю маросимҳо бузург ва барои сохтани хонаҳои ҳашаматнок мардҳо занҳоро истифода мебарад. Мақсад якест: дар чашми дигарон дар хонаҳои ҳашаматнок зиндагӣ кардан ва мошинҳои қиматбаҳоро савор шудан аст. тӯйҳои дабдабанок кардан. Бале, бисёр шахсоне гуфтанашон мумкин аст, ки ин орзу ҳавас аст. Барои хушбахт зиндагӣ кардан пул дар кор аст. Ба ҳамон одамон як савол дорам: оё баъд аз ёфтани пули калон хушбахт ва ором зиндагӣ карда метавонед? Агар ҳа гӯед, пас ба ҳаёти ин одам назар кунем. Стив Ҷобс дар дунё яке аз ҳама зиёдтарин даромадро дорад, яъне асосгузори компанияи Apple мебошад. даромади ин одам аз Газпроми Федератсияи Русия зиёд аст. ин шахс iPhone-ро ихтироъ кард ва сардори компанияи Apple мебошад. даромад ва фоидаи компанияи Apple дар соли 2019 ба $200 миллиард баробар шуд. ҳар сол iPhone-и нав барояд, одамон барои харидорӣ кардан рӯзҳо дар навбат меистанд. акнун тасаввур кунед, илтимос, як маротиба тасаввур кунед, сардори ҳамин компанияи Apple мешудед, чӣ кор мекардед? Во ана ҳаёт, дар як сол $200 миллиард даромад дорам ва дар дунё аз ман дида шахси хушбахт нест, мегуфтед. акнун биёед ба суханҳои асосгузори ҳамин компанияи Apple, Стив Ҷобс, гӯш андозем. Стив Ҷобс дар соли 2011 ба сабаби саратони меъда, яъне ҷулудка, аз дунё гузашт. ҳамон вақт Стив Ҷобс $7 миллиард дошт. ба маргаш русоӣ ба ҳисоб монда буд. медонед ки чӣ гуфта буд? суханҳои пеш аз марги Стив Ҷобс: дар олами тадбиркорӣ ба қуллаҳои баланд расидам. ба назари дигарон ҳаёт ва зиндагии ман аз омад ва муваффақиятҳо иборат буд. аммо ман ғайр аз кор дигар хурсандие надоштам. боигарӣ ин яке аз одатҳои зиндагӣ дар ҳаёти ман буд. айни ҳол дар беморхона хоб ҳастам ва ҳамаи ҳаётамро ба ёд меорам. ҳамаи молу мулк, пулу боигарӣ ва он чизҳое, ки ман фахр карда мегаштам, дар назди марг ҳеҷ чиз набудааст. шумо барои худ ронанда хариданатон мумкин аст. барои кори шуморо кардан хизматгор хариданатон мумкин аст. аммо дарди шуморо барои ҳис кардани дигар одам бошад, бо ҳамаи боигариятон харида наметавонед. чизҳои моддиро харидан мумкин аст, аммо ҳаётро харида намешудааст. солҳо гузарад, вақте бузург мешавем, ҳамон қадар боақл мешавем, аммо пир ки шудем, баъдан мефаҳмем, ки соати $30 аз соати $300 ҳеҷ фарқе надоштааст. ҳарду як вақтро нишон медиҳанд. мошинҳои $50,000 низ аз мошини $3,000 ҳеҷ фарқе намеорад. бо ҳарду мошин ба як манзил меравем ва роҳҳо як аст. хонаатон 3 сотиқ ё ин ки 30 сотиқа бошад. агар дар он хона ҳеҷ касе набошад, бешак шумо танҳоед. ҳаёт ва бахти инсон аз матоъҳои дунё ташкил нашудааст. ҳангоми парвоз кардан, хоҳ бизнес класс бошад ва хоҳ эконом класс, агар ҳавопаймо ба автоҳалокат дучор шавад, шумо бо ҳамроҳи ҳама мемиред. ин суханҳои асосгузори компанияи Apple, Стив Ҷобс буд. аз пушти боигарӣ шуда имрӯз мо падару модар, бародару хоҳар, зану фарзандҳоро фаромӯш кардем ва ҳаромро ҳаром нагуфтем ва маргро фаромӯш кардем. ибодати Аллоҳро тарк кардем. ба ҳамонҳо як савол дорам: оё ин пулҳое, ки мо дар ин дунё ҷамъ кардем, дар охират дастгири мо бо шумо мешавад? ё ин ки моро аз оташи ҷаҳаннам, аз оташи дузах наҷот медиҳад? не. пас не ки бошад, чаро барои пул шуда ҳаёт ва марги худро фаромӯш кардем?